Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстон, дар имрӯза 15 та хона ва заминҳои фурӯшӣ дорем. Видеои моро то охир тамошо кунед, аз нархҳои хона ва заминҳо бохабар шавед. Ба комментария нависед ба шумо чӣ қадар хона дар кор аст ва замин дар кор аст, аз куҷо. Бошад дар видеоҳои оянда албатта мегузорем, пешкаш мекунем барои шумо лайк ва дастгирӣ кардани канали моро фаромӯш накунед. Ҳама меҳнатҳои мо барои шумо. Бошад видеои имрӯзаро сар мекунем. Якум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. Дӯстони азиз, деҳаи Шарора, Уртабоз гуфтагиай, дар 6 сотих замин, ду дар хона дорад, об свет, як калидори даро дорад гуфтагиай, ҳамаи шароитош муҳайя, ошхона, ҳоҷатхона, ремонтош созай гуфтагиай, гирди хона забор гирифтагиай гуфтагиай. Нархи хона дӯстони азиз 135000 сомонай, бо курси имрӯза гирем 924000 рубл мешавад. Дӯстони азиз, рақамҳо барои маълумоти бештар бораи ҳамин хона дар рӯи экран шумо метавонед занг занед, маълумоти бештара бо гирен ҳисоби хона. Деюм хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Фарход. Дӯстони азиз, деҳаи Шафтолубоғ гуфтагиай, дар 3 сотих замин, 3 дар хона дорад, об свет ҳамаш ҳастай, алоқхона, оғул, ҳаммом, ҳоҷатхона, навеси калон дорад гуфтагиай. Нархи хона дӯстони азиз 77000 сомонай, бо курси имрӯза гирем 527000 рубл мешавад. Бо арзон ҳам мешавад, алишам мешавад гуфтагиай. Марҳамат, ягон чизи алишӣ дошта бошед, занг зада бо ягон маслиҳат бо нашуд хона ҳамин соҳиби хонагӣ рақамҳо барои маълумот дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед. Сеюм хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Дӯстони азиз, райони Рӯдакӣ, рӯпарӯи молбозори Навай гуфтагиай, ҳамин хел маълумот додагиам. Дар 7 сотих замин, ду дар хона. Дӯстони азиз, об свет дорад, аз сохтмонаш нопурвай гуфтагиай, хай кадоме ки харидорай бо худаш дашт ба дили худаш мекунад. Нархи хона дӯстони азиз 89000 сомонай, бо курси имрӯза гирем 609000 рубл мешавад. Бо арзон ҳам мешавад гуфтагиай. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо, чизе ки ба шумо фаҳмо набошад, занг зада дар ҳамин номеро маълумоти бештар аз ҳисоби хона гирем. Бошад видеоро давом медиҳем. Чорум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Вусе. Дӯстони азиз, деҳаи Кадучӣ гуфтагиай, дар 10 сотих замин, 3 дар хона дорад, об свет дорад, таъмири хона миёнае гуфтагиай, ҳаммом, оғул, качалка, навеси калон дорад гуфтагиай. Нархи хона дӯстони азиз 95000 сомонай, бо курси имрӯза гирем 650000 рубл мешавад. Бо арзон ҳам мешавад гуфтагиай. Рақамҳо барои маълумоти бештар оиди ҳамин хона дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед, маълумоти бештара мувофиқитон бо гирен аз ҳисоби хона. Бошад видеои имрӯзаро бо давом медиҳем. Панҷум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Нав, райони Чептура гуфтагиай. Дӯстони азиз, дар 3 сотих замин, 3 дар хона дорад, об свет, ҳамаи шароитош муҳайё гуфтагиай. Фақат саволҳо бо телефон гуфтагиай, чизе ки дар маълумот додагӣ нестай. Занг зада маълумот аз ҳисоби хона худаш мегирем. Нархи хона дӯстони азиз 110000 сомонай, бо курси имрӯза гирем 753000 рубл мешавад. бо арзон ҳам мешавад гуфтагиай. Рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо занг зада оиди ҳамин хона чӣ маълумоте ки барои шумо нофаҳом бошад, аз ҳисоби ҳамин хонаро худаш гирем. Шашум замини фурӯшӣ. Дӯстони азиз, дар имрӯза видео заминам дорем фурӯшӣ. Замини фурӯшӣ дӯстон қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар деҳаи Аскари Сурх гуфтагиай, 6 сотих замин. Дӯстони азиз, замини холияй гуфтагиай, кадоме ки харидорай, арзон будай замин. Нархи замин 25000 сомон, яъне ки дар 6 сотих замин, бо курси имрӯза гирем 171000 рубл мешавад. Дӯстони азиз, бо вариантҳои хона пешниҳод кунед, занг зада оиди ҳамин замин бо маълумоти бештар аз ҳисоби хона ҳамин замин гирем. Ҳафтум замини фурӯшӣ. Замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. Дӯстони азиз, деҳаи Ромил гуфтагиай, 6 сотих замини холияй гуфтагиай, алишам мешавад, бо ягон мошини бошад ки ба нархи ҳамин замин туғри бигирад гуфтагиай. Нархи ҳар дигарашон туғри гирад. Бо масалан вариантҳои хона пешниҳод ки нархи ҳамин замин дӯстони азиз дар 6 сотих 37000 сомонай, бо курси имрӯза гирем 253000 рубл мешавад. Бо арзон мешавад гуфтагиай, алишам мешавад гуфтагиай. Марҳамат, рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед, бо худтон маслиҳат кунед.
ҳаштум замини фурӯшӣ. Замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. Дӯстони азиз, деҳаи Гулбоғ гуфтагай 5 сотиқ замини холия. Дӯстони азиз, нархи ҳамин хона 23ҳазор сомон аст. бо курси имрӯза гирем 136000 рубл мешавад. Дӯстони азиз, бо арзон ҳам мешавад. алиш ҳам мешавад. Рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед. ҳамин соҳиби заминда бо маслиҳат гирем шуд алиши ёки бо арзон шуданаш. наҳам замини фурӯшӣ. Замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, шаҳраки Сайхун ду гуфтагай дар 10 сотиқ замин фундамент хонаву гирди 4 тарафаш рехтагай гуфтагай, яъне ки хонаро фундаменташам рехтагай, гирчам фундамент рехтагай. Фақат ҳамин ғишта мебардора гуфтагай тамом. нархи ҳамин замину ҳамин фундаментҳо дӯстони азиз 45000 сомон аст. бо курси имрӯза гирем 308000 рубл мешавад. гуфтагай нашуд арзон ник алиши чӣ гуфтагӣ нест. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед. маълумоти ҳамин замина айсоҳиби ҳамин замин гирем бо. даҳум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Дағара. дӯстони азиз, дар 8 сотиқи замини холӣ фундаментҳои се дар хона рехтагай гуфтагай ва мошинам алиш мешавад. гуфтагай марҳамат бо занг зада чихел мошин доред алиши дошта бошед ба ҳамин замин фундамент алиш карданаш. нархи ҳамин замин қасми фундамент дӯстони азиз 23000 сомон аст. бо курси имрӯза гирем 153000 рубл мешавад. дӯстони азиз, арзон ҳам мешавад. гуфтагай алиш ҳам мешавад дар 8 сотиқ замин. дӯстони азиз, рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед. оиди ҳамин замин бо маълумоти бештара аз соҳиби ҳамин замин бо гирем. 11ум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар. дӯстони азиз, ноҳияи Кушониён дар 3.5 сотиқи замини холӣ ҳуҷҷатҳои сабт фурӯза гуфтагай замина. нархи ҳамин замин дӯстони азиз 35000 сомон аст. бо курси имрӯза гирем 239000 рубл мешавад. дӯстони азиз, арзон ҳам мешавад. гуфтагай бо алиш ҳам мешавад. раҳошинам халӣ буда. дӯстони азиз, бо чизе ки ба шумо фаҳмона бошад рақамҳо барои маълумот дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед. оиди ҳамин замин маълумоти бештар аз соҳиби ҳамин замин гирем бо. 12ум ин хонаи фурӯшӣ аст. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. дӯстони азиз, райони Шоҳмансур гуфтагай дар 2 сотиқ замин 3 дар хона. дӯстони азиз, об свет дорад, ҳама шароиташ муҳайё. нархи ҳамин хона дӯстони азиз 260000 сомон аст. бо курси имрӯза гирем 1,780,000 рубл мешавад. гуфтагай бо арзон ҳам мешавад. гуфтагай чизе ки ба шумо фаҳмона бошад рақамҳо барои маълумот дар рӯи экрани шумо метавонед занг зада маълумота оиди ҳамин хона бо аз соҳиби ҳамин хона гирем. бисёртар маълумоташа бо бошад видеои имрӯзаро бо давом мебинем. 13ум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар совхози Файзаи якум адилен. дӯстони азиз, дар 4 сотиқ замин гуфтагай ду дар хона дорад. гуфтагай об свет хона ҳама шароитош муҳайё аст. нархи ҳамин хона дӯстони азиз 80000 сомон аст. бо курси имрӯза гирем 547000 рубл мешавад. гуфтагай бо арзон ҳам мешавад. гуфтагай рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо оиди ҳамин хона чизе ки ба шумо фаҳмона бошад занг зада маълумоти бештар аз соҳиби ҳамин хона занг зада гирем бо бошад видеоро бо давом мебинем. лайкро ва обуна шуданро фаромӯш накунед. 14ум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Варзоб. дӯстони азиз, дар деҳаи Чорбоғ гуфтагай дар 5 сотиқ замин 2 дар хона дорад. гуфтагай хона беҳтарин аст. дӯстони азиз, об свет дорад. гуфтагай нархи хона 160000 сомон аст. бо курси имрӯза гирем 1,95000 рубл мешавад. гуфтагай дӯстони азиз, бо арзон ҳам мешавад. гуфтагай алиш ҳам мешавад. гуфтагай чизе ки ба шумо фаҳмона бошад рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо занг зада маълумоти бештара аз соҳиби ҳамин хона бо гирем бошад видеоро давом мегирем. дӯстони азиз, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед. дастгирӣ кунед канали моро, ҳама меҳнатҳо барои шумо аст. 15ум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар ноҳияи Кушониён. дӯстони азиз, дар қарибии вокзала гуфтагай яъне Қурған дар 3 сотиқ замин. дӯстони азиз, 4 дар хона дорад. об свет бо ҳама шароиташ. дӯстони азиз, алиши ҳам мешавад. бо квартира алиш мешавад. кадоме ки квартира алиши дорад ҳамчи вариант ам будае. марҳамат пешниҳод кунед варианти хона. нархи ҳамин хона дӯстони азиз 170000 сомон аст. бо курси имрӯза гирем 1,164,000 рубл мешавад. бо арзон ҳам мешавад. алиш ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. дӯстони азиз, ин буд 15 хона ва заминҳои фурӯши мо. дӯстони азиз,
дастгирӣ кардани канали моро фаромӯш накунед. Ҳама меҳнатҳои мо барои шумо. Лайк ва обуна шавед. Мо бошад видеои имрӯзаро анҷом медиҳем то видеоҳои оянда. дӯстони азиз, худо нигаҳбонатон.